мақсад аз баргузории форум муайян самтҳои нави рушди сайёҳӣ ва дастгирии ин соҳаи афзалиятноки ҷумҳурии Тоҷикистон ва кишварҳои рушдкарда, пешниҳоди tashabbусҳои нави қонунгузорӣ дар ин самт, инчунин фароҳам овардани платформа барои табодули таҷриба ва маълумот дар бораи лоиҳаҳои сармоягузорӣ ба ҳисоб меравад. Зимнан дар форум намояндаи ширкати сайёҳӣ аз Федератсияи Россия сухан намуда афзуд, ки ширкати сайёҳӣ тариқи нақлиёти мусофирбар сайёҳонро ба макони сайёҳии олам сафарбар менамояд. Иброз дошт, ки минбаъд дар нақша дорад то хизматрасониҳои нақлиётии ҳавоӣ ва дигар намуди мусофиркашониро ба роҳ монад. Минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон макони сайру сайёҳат барои сайёҳон ба ҳисоб меравад, зеро табиати нотакрор ва ҷойҳои истироҳатии он имконият медиҳад, ки ҳар як сайёҳӣ ба ин ҷо омада аз боду ҳавои тоза баҳраёб гашта, минбаъд дар муаррифии маконҳои сайёҳии кишвар дар дигар ҷойҳо саҳм гузорад. ҳамкории ширкати мазкур бо ширкатҳои сайёҳии минтақа метавонад дар самти муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ нақши муҳим гузорад. ҳамчунин дар идомаи ҳамоиш намояндаи ассотсиатсияи Алянси сайёҳии тиббӣ Лиан Йенвей изҳор дошт, ки ба хотири шаҳри Хуҷанд ҳамчун сарҳади роҳи абрешим шинохта шуданаш имкон мавҷуд, ки анъанаҳои тиҷоратии гузаштаро бо ном роҳи абрешим барқарор намуда, минбаъд ҳамкориро дар ин роҳ мустаҳкам намоем. Тогда мы друг друга ходить, туризму заниматься уже легко. Люди очень простой. Когда от души друг друга понимают, мы почему одна семья. Шок пути – это Аджи, считает Кондор. Мы азиатские, мы должны развить свои жизни, мы должны понимать отношения, что мы на будущее должны жить лучше и лучше. А раньше шок пути отвечали суд. Они покупали сюда нефрит, золото, возили через Алтай и Китая. До 2000 лет назад из Китая брали чай, шелковый, шли Азия, Средняя Азия, Западная Азия, Лиму и так далее. Я желаю сегодня форма, что дальше все таджик новой жизни, что сегодня надо стихии поменять. Мы должны, как плед, талантный купец. дар ҳамоиш намояндагони дигар ҷумҳуриҳои ҳамҷавор ширкат варзида оид ба рушди соҳаи сайёҳӣ табодули назар намуданд. Гуфта шуд, ки минтақаи вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешрафти соҳа имконияти калон дорад. Ширкатҳои бонуфузи сайёҳӣ барои равобити дӯстона омода ҳастанд, ки ҳамкориро ба роҳ монанд. من بار اوله که اصلا اومدم تاجیکستان و بار اوله که اومدم خوجند. تاثیرات چگونه؟ من تاثیرات در حدی بود که سیم کارت دائمی گرفتم که مرتب بیام و اینکه ما در خوجند یا دوشنبه دفتر گردشگری بزنیم و بتونیم هم از اینجا به ازبکستان و ایران تور ببریم و هم از ایران به ازبکستان و تاجیکستان تور بیاریم که خوجند من الان توی این قلعه که هستم اصلا خیلی زیباست، خیلی لذت بردیم. дар форум соҳибкор аз Федератсияи Россия, ки ҳамкориро дар минтақаи озодии иқтисодии вилоят ба роҳ мондааст, намунаи меҳмонхонаи муосири сайёрро муаррифӣ намуд. Иброз гардид, ки он дорои ҳамаи шароити зист ва эҳтиёҷот мебошад. дар минтақае ки нерӯи барқ дастнорас аст, аз панелҳои офтобӣ дар боми хонаи сайёр насб шудааст, ба таври лозимӣ истифода бурдан мумкин аст. Сегодня мы представляем первое изделие, которое мы произвели. Это модульная гостиница, то есть это дом для проживания до 4 человек. Вот, он имеет особенности, он сделан из очень прочной стали, он утеплен, он имеет кондиционер, телевизор, санузел, в нем может проживать несколько человек как семья, с детьми, так и просто молодежь. Применены максимально экологичные материалы. Мы постарались локализовать продукцию, произведенную как в свободной экономической зоне, так и, собственно, в Таджикистане. сайёҳон аз ҷумҳурии Қирғизистон дар панелҳои форум иштирок доштанд, иброз доштанд, ки он дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардида, на танҳо кишвари мизбон, балки дигар кишварҳои сайёҳиро низ муаррифӣ карда тавонист. Надеюсь, что в дальнейшем буду сотрудничать. Мне очень понравился в сфере туризма. В Таджикистане сейчас идет в рост.
намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ вилоят низ аз баргузории ҳамин гуна форум изҳори қаноатмандӣ намуда зикр карданд, ки он барои пешрафту нумӯии соҳаи сайёҳӣ мамлакатамон такони назаррас мебахшад. баробари иштирок дар ин мулоқот ширкатҳои сайёҳӣ ва сайёҳон аз макони истироҳатии кишварамон иттилои зиёд ба даст оварданд. умуман масъулини соҳаи сайёҳӣ байни якдигар дар инҷо вохӯрӣ намуда истоданд, ивази таҷриба намуда истоданд ва мо бо шарикони рушд баҳри соҳаи сайёҳӣ шартномабандиҳо баҳри қабули сайёҳони дохиливу хориҷӣ шартномабандиҳо рафта истодааст. ҳадафи асосии баргузор дар панелҳо барои мондани форуми мазкур афзоиши гардиши сайёҳон ба кишварҳои сайёҳӣ, рушди робитаҳои нав байни иштирокчиёни бозори сайёҳии ин кишварҳо, рушди ҳамкориҳои мутақобила ва табодули таҷриба байни кишварҳо дар соҳаи сайёҳӣ, тиббӣ, экологӣ, таърихию фарҳангӣ арзёбӣ мегардад.